Хушҳолем, ки Ҳақназар ба қаҳрамонии ҷаҳон омад ва ин унвонро гирифт. Муборак бошад. Чӣ гуфтанӣ дорӣ? Ман хеле хурсанд ҳастам аз он, ки тавонистам дар аввалин чемпионати ҷаҳон, ки дар шаҳри Душанбе баргузор гардид аз намуди гӯштингирӣ, ман тавонистам бо чор ҳарифи худ дастболо шуда чемпиони ҷаҳон гардам. Қадршиносиро чӣ гуна васф мекунед? 20 000 доллари амрикоӣ. Бале. Албатта, миннатпазирӣ мекунӣ аз он афроде, ки шуморо дастгирӣ карданд. Хуб, чӣ таманноҳо дорӣ ба фардои гӯштини аҷдодӣ? Аввалан, ки тӯли 9-10 соат, ки мухлисон нишастанд дар ҳамин толор, моро ба мухлисӣ кардан, ман миннатдории худро ба мухлисонам мерасонам барои дастгириашон. Хай, дар оянда бо ният дорем, ки бо дар чемпионатҳои ҷаҳони оянда, чемпионатҳои Осиё иштирок кунему парчами давлати азизамонро